ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 27 октябри соли 2023 ман қарор дорам дар деҳаи Тангаи шаҳри Ваҳдат. ҳамдиёрони азиз, ман дар бораи киви ба шумо як маълумотиям. ман ҳамин дарахти киви хеле ки мебинед, ман ҳамин бастаги аст, дидед? ана бинед ки имсол акаи Занидин хонашон омадем, худи акамо наёфтем ки интервю гирем, бе акам аз ҳамсарашон иҷозат гирифтем навор гирем. ана ин кивиҳо, мана ҳозир янгамон гуфтанд ки ин ҳар соли 100-120 кило мегирифтем, нимашро бурида партем, барои ки бисёр калони бад шуд, чойлоб шуд. Чойлоб, ман ҳамин чойлоб ҳозир ман нишон метиҳам, баъд рафтагӣ ҳамин пур, ҳамин чойлоб киви имсол хунук задааст, барои кам бастааст. ман ҳозир ман дарахташро ба шумо нишон диҳам. манам болои дарахтҳо буромада часпидаги киви, то нуки дарахт ҳамаш киви. ана ҳамунҷо, лекин имсол камбастагӣ. Янга? О янга, ина обша бисёр метеҳед, ҳа, тобистон? бисёр об метеҳад? ана об дору ҳам метеҳед? чӣ дору метеҳед? Селитр метеҳед? ана янгамам омадан наворда мегирам. янгамам ана бечора шармдош нафаҳмид. ана об бисёр метеҳам. дар ҳақиқат инҷа ҷои об дид, об рехта истодасту. ин об 2 метр он тараф кунда, лекин ҳамин беқини кундаш ҳам об мехӯрам ва гирдаш ҳам вақт тара. охи ман ҳамин оби ки мерезад ҳамҷо тар доим заминро тар нишон қабида меистад. ман бинед чӣ қадар калон шудагӣ. ин ҳамин ҳамаш киви, як киви. янга, ин чанд сол шуд? аз соли 88 овардагӣ ҳамҷои шинодагиам. ман ҳам баста ҳар соли чанд кило тахминан мебаст апаҷон? қариб 100 кило. мана инҷа бо як донаи дига бастагӣ. имсол чӣ ба кам бастагӣ? ҳамин сол хунукӣ 27 градуса хунук таъсир кардааст, кам бастааст. мана инҷашам киви, мана кивиҳо бастагӣ. ина чинда мемоне ба туршиш мегузара, янга? ноябр мечинед ҳамин ширин? 3-4 рӯз месад пускада мехӯред. ҳамдиёрон азиз, дидед? ширин будааст. ин як худаш тоқа бенарина бемодинаи? як худаш тоқа бенарина бемодина бемастааст. ха акун нарина барои чӣ дар кор? нарина умуман дар кор барои он ки вай гардолуди нағз кунаду бисёр бандад. ана барои ҳамин нарина дар кор. бенарина кам мебандад, чӣ дар кор? ана ҳамдиёрони азиз, киви мешудааст дар Тоҷикистон. анака ба диққати шумо ман мерасонам ки аз ниҳолҳои кивиҳои туркӣ ман мебиёрам ки як донааш аз ин калон аст. ину бастагӣ ҳастанд. ана мебинед майдатар мебинед, майдатар кивиҳое ки ман мебиёрам 6 ин мебурояд аз ҷиҳати ҳаҷм. ана ҳамдиёрони азиз, кивиҳое ки ман мебиёрам, назар ба ин кивиҳо 6 маротиба калон аст. киви ки ман мебиёрам нархаш 45 сомони аст. ниҳолаш ва касе ки хоҳад киви парвариш кунад ба ман муроҷиат кунад. мана киви мешудааст дар чойлоб, фақат ин дар датани дарахт мечаспад, дар чойлоб мешавад. ин дигар илоҷ надорад, ба якдигариш печида рафтан мегирад, хеле зиёд мешавад. бинед ки дар масоҳати он тарафаш аз ҳамин бехи кунда то ҳамҷоя як 15 метр рафтагӣ, он тарафаш 15 метр. ҳамин ангур гӯед мешавад, да, чойлоби ангур. ана болош дарахт, болои дарахт ба манам дарахт баландиаш 10 метр ҳаст, ҳам болои дарахт буромадагӣ. ана ин хел киви будааст. ҳамдиёрони азиз, аз мо дарахти киви дархост кунед, мо ба шумо ҳатман мебиёрем. мана ҳамдиёрони азиз, бинед, да, инҷаша як банча воре бастааст. дидед? ана ин бастагиро бинед. ана инҷо ҳам бастагӣ, ҳа, инҷо бисёртар бастагӣ. ана болоҳо будааст. имсол ниҳоят камбастагӣ. ҳамдиёрони азиз, ҳатман ман ба шумо аз Туркия дастрас мекунам. муроҷиат кунед ба мо, 20-30 харед.
بازار تاجیکستان رو پر از کیوی کنیم، کیوی از خارج کشور نبیاید. انا در پناه خدا باشید و کسی معقول باشد اگر لایک مورد پادلیچه کند باز درخواست کنید.